ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Колонем барои шумо специална ина ҳоҷиёна кирто омадагиай. ина ами сетае ки мобайнда мебинед шумо пешонданаке шамелак доранд та ё 350 сомон нархи донашонай. анайда бу мерава и тараф бу кам тараф арзон мешавад ё 200 сомон. 200 сомон ҳоҷиёна то 58 шо метавонад ки занг бизанад. ина ё беҳад фасонан айпеш қайёз агар бу нишон метем шуморо сангошон сваровски материалш крепай. ина то намҷара айдатай лавда и чанда ана дона 350 баён. не баё 250. баё 250 сомон. аниёш 350 сомон. иша ҳамаи аби чизе ки мисол барои ҳоҷиё дар торай ҳамиҷада ҳастай. яке ами се чизе ки ноз мо нишон додесен ҳам ё беҳад фасонад. итанаи се киртае ки даиҷа ё нархшон 200 сомон. 200 сомон. инами 350 сомош манка тройка меган. яъне як осилошон чихелай. аб манка ина мегакин айдарон чихелай. духташ аҷои бутай нақш дона 350 сомон. бо касе ки мисол опт мегира арзон мекунад. бардорем мегакин чихел хушрум места то размери 58 дорена. ай ина ёзи цвети малош нишай баъд сафед дора ду цвет ай амҷада ҳоҷиёна метавонем ки ба ҳамин ватсапҳо занг бизанем. шумо дар ҷое ки бошед дастафкар ҳаста.